навоварон назар ба солҳои пеш қадамҳои устуворонаи худро ба пеш гузошта дастгоҳу таҷҳизот ва барномаҳоеро ихтироъ кардаанд ки имрӯз дар соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ мавриди амал қарор гирифтаанд. Ҳамин аст ки нахустин озмоишгоҳи зеҳни сунъӣ дар минтақаи Осиёи марказӣ бо номи таҷруб дар Душанбе ба фаъолият шурӯъ кард. Таҷруб бо дастгирӣ ва мусоидати Вазорати саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шудааст. зеҳни сунъӣ ки яке аз пешрафтарин самтҳои технологии нав мебошад, онро дар Тоҷикистон ворид намоем ва тибқи истифодаи зеҳни сунъӣ дар оянда Тоҷикистон тавонад пешрафти иқтисодии худро беҳтар намояд. аз ин ниёз ман мехоҳам зикр кунам ки дар паёми худ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зикр карданд ки пешрафти иқтисодиёти рақамӣ ин асоси пешрафти иқтисодиёти кишвар аст ва барои мо боиси ифтихор аст ки имрӯз кишвари мо дар самти пешрафти зеҳни сунъӣ қадамҳои аввали худро барпо намуд. зеҳни сунъӣ ин як самти технология аст ки дар он системаҳои компютерӣ метавонанд мисли одам фикр кунанд ва қарор қабул кунанд. ва дар дунёи имрӯза мо дида истодем ки зеҳни сунъӣ ин дар давлатҳои пешрафта акнун нав ворид гарда истодааст. то соли 2030 тибқи ҳисоботи экспертон зеҳни сунъӣ ба иқтисодиёти ҷаҳонӣ 15.7 триллион доллари амрикоиро ворид менамояд. яъне зеҳни сунъӣ имрӯз ин яке аз бузургтарин соҳаҳои иқтисодиёти ҷаҳон мебошад ва ин бузургиш бояд зиёдтар шавад. аввалин лабораторияи зеҳни сунъӣ дар Осиёи марказӣ мебошад ва мо дар ду раванд корбарӣ менамоем. аввал ин сохтани барномаҳои зеҳни сунъӣ ва дуввум ин тайёр намудани кадрҳои боистеъдод дар соҳаи зеҳни сунъӣ. имрӯз яке аз барномаҳои мо ин барномаи скоринги тайскор мебошад. ин скоринги зеҳни сунъӣ мебошад ки тибқи он бонкҳои мамлакат қарзҳои худро тибқи автоматикӣ дар асоси таҳлили маълумотҳои 735 000 ҳамватанони мо бо ҳаҷми 4 миллиард сомонӣ метавонанд қарор қабул кунанд оиди пешкаш кардани қарзҳои хурд ё на. яъне дар 17 минтақаи кишвар имрӯз дар 17 ноҳия ҳамдиёрони мо аз қарори зеҳни сунъӣ қарзҳои хурдро ба даст оварда истоданд. имрӯз дар шаҳри Душанбе бори аввал форуми рушди зеҳни сунъӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки намояндагони ҳукумати мамлакат, роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор ва ширкатҳои хориҷӣ доир гардид. зикр карда шуд ки ин ҳама дастовардҳо дар заминаи дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи ҳамешагии роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат нисбат ба олимони ҷавон ва дар маҷмӯъ соҳаи моликияти зеҳнӣ ба даст омадааст. ихтироъоте ки дар мамлакат анҷом дода шуданд бештар ба соҳаҳои тиб, кишоварзӣ, байторӣ, кимиё, гармидиҳӣ, металлургия, интиқолдиҳӣ, насоҷӣ, саноати хӯрокворӣ, дорусозӣ, коркарди пахта, навъҳои нави зироат ва селексияи растаниҳо тааллуқ дорад. Манучери Сулаймон, Холмуҳаммади Давлат, ахбор.